Гӯш кун ин қиссаро. Кӯдаке буд як замоне дар ҷаҳон, буд падар ӯро азизу меҳрубон. Дӯст медошт он қадар фарзандро, ҳамчу дони мағз буд дилбандро. Ҳеҷ озоре намедод он падар, лек насиҳат менамуд баҳри писар. Мегуфт: «Эй писар, беҳтар зи ҷонам ҳасти ту, баҳри ман ҷону ҷаҳонам ҳасти ту. Ҳеҷ гоҳ бар ҳар гуна кори баде даст мазан, то ки наорад офате. Шав кунун бар ҷои ман ту ҷонишин, зиндагониро ба ширинӣ бубин». Лек сад афсӯс, ин писар чун мешунид панди падар, ӯ намекард бар падар ҳатто назар. Чун калон бо меҳри ӯ шуд ин писар, боз ҳам гӯё намефаҳмид падар. Ҳар гаҳе ки он падар мегуфт сухан, дод мезад бар падар: «Эй, гап назан!» Ин падар бо гирьяҳояш рӯй шуст аз суханҳои баду сахту дурушт. Аз қазо рӯзе падар бемор шуд, ғамгусораш баҳри ӯ бекор шуд. Қиблагоҳашро бибурд бар хонае, буд он ҷо бар пирон ошёнае. Лек падар инро намехост ҳеҷ гоҳ. Ашкрезон бар писар кард ӯ нигоҳ, гуфт: «Писарҷонам, маро танҳоиву ин хонаи пирон намезебад, ғаму андӯҳу дарду гӯшаи ҳиҷрон намезебад. Охир ту ҳамроҳи зану фарзанд нишаста рӯи хони хеш, азизи ман, маро ин ҳалқаи зиндон намезебад. Охир чӣ бад кардам, чӣ бад кардам, ки бад бар ман раво дидӣ дар ин айём? Ҷигарбандам, маро ин дидаи гирён намезебад. Ту хашми кирдугоратро маёвар бо чунин корат, ба фардо пеши маъбудат тани ларзон намезебад. Дуои нек равонат бод туро бо ин ҳама корат, ғалатро пеша бинмудӣ, чунин исён намезебад». Аммо ман ба ин гуна фарзанд гуфтанӣ ҳастам, ки агар рӯзгор туро ширу шакар аст, бидон, аз давлати боғи падар аст. Агар ин дам туро тоҷе ба сар аст, туву ҳаммолат аз они падар аст. Охир, э нохалаф, туро Аллоҳи пок чун офарида, туро домони модар парварида. Падар ҷону дили худро адо кард, падар ҷону дили худро фидо кард, ки ту одам шавӣ, эй одамизод. Валекин чӣ кардӣ? Валекин меҳнаташро додӣ барбод. Маноз бо пулу молу давлати хиш, ба фардо хоҳӣ дид аз қисмати хиш. Агарчи ифтихорат молу зар аст, ҳама молат, бидон, моли падар аст. Бечора падар аз шавқи дил дар кӯдакӣ дасти писар гирад, ба умеде ки дар пирӣ писар дасти падар гирад, на ин ки домони падар. Инро бин, ки бо ин қадар корҳои ношоистаат бо падар чӣ мега? Мега: «Дуои нек равонат бод», намега: «Дуои бад равонат бод», ба хотире ки медонад, ки дуош бешак дар назди Аллоҳ қабул меғалтад. Мега: «Дуои нек равонат бод туро бо ин ҳама корат, ғалатро пеша бинмудӣ, чунин исён намезебад. Шунав панди мани Иқбол, ки то қадри падар донӣ, ҷавони нозанин ҳастӣ, туро бари шайтон намезебад». پدر یعنی گرمی یک خانه، پدر یعنی شونه مردانه، پدر یعنی اشک پنهانی، پدر یعنی قلب بارانی. هزاران غم پشت لبخندت، چه کردی با قلب فرزندت؟